бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. бо иштироки намояндаи раёсати Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк Фаррухзода Сарбоз машварати васеъ оид ба иқдомҳои навини Амонатбонк дар соли 2022 баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барнома. Таваҷҷӯҳ намоед. дар толори калони мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳри Панҷакен Муҳаммад Содир Сафарзода бо иштироки сардори идораи кормандони раёсати Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк Фаррухзода Сарбоз машварати васеъ баргузор гардид. дар ин машварат сардори идораи кормандони раёсати Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк Фаррухзода Сарбоз зимни суханронии хеш иттилоъ дод ки дар партави дастуру супоришҳо паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки санаи 21 декабри соли 2021 ироа гардид, раёсати Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк тасмим гирифтааст ки дар соли 2022 барои шаҳрвандон имтиёзу сабукиҳои хеле зиёдеро оид ба зиёд намудани ҳаҷми қарзҳо, паст кардани фоизи қарзҳо, аз байн бурдани навбатҳои мардум дар филиалҳои бонк, вусъат бахшидани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, баланд бардоштани донишу маърифати молиявии мардум ва дигар масъалаҳое ки ба фаъолияти бонкию қарзӣ марбут аст гузориши муфассал дод ва изҳор дошт ки мо тасмим гирифтем ки дар ин самт дар ҳамаи филиалҳо аз ҷумла филиали шаҳри бостонии Панҷакен шароитҳои мусоидро фароҳам орем. дар идомаи суханронии хеш Фаррухзода Сарбоз бори дигар изҳор дошт ки мардуми шаҳру деҳоти Панҷакен метавонанд аз хизматрасониҳои хеле гуногун ва ба манфиати онҳо равонашудаи Амонатбонк самаранок истифода баранд. ба як қатор саволу дархостҳои иштирокчони маҷлиси васеъ намояндаи раёсати Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк Фаррухзода Сарбоз муовини якуми раиси шаҳри Панҷакен Муҳаммад Содир Сафарзода ҷавобҳои мушаххас доданд. машварати васеъро муовини якуми раиси шаҳри Панҷакен Муҳаммад Содир Сафарзода ҷамъбаст намуда ба намояндаи Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк Фаррухзода Сарбоз барои пешниҳоди маълумотҳо ва имтиёзу имкониятҳои ин бонк арзи сипос кард ва изҳор дошт ки мардуми Панҷакен аз хидматрасониҳои дастраси Амонатбонк ҳаматарафа истифода мебаранд. конференсияи 25-уми ғайринавбатии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент даъват карда шуд. дар ин бора хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. мутаваҷҷеҳ бошед. конференсро раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукрзода ҳусни оғоз бахшид. сипас суруди миллӣ садо дод. конференси 25-уми ғайринавбатии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен мутобиқи оинномаи ҳизб дар асоси қарори Маҷлиси Кумитаи иҷроия даъват карда шудааст. дар кори он роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакен Тоҳирзода Санъат, як қатор раисони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, 81 нафар вакилҳои дар маҷлисҳои ғайринавбатии ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ интихоб ва пешниҳодшуда ва намояндагони васоити ахбори умум иштирок доштанд. аз тарафи вакилон нахуст раёсати конференс иборат аз 3 нафар комиссияи мандатӣ ва котиботи конференс интихоб гардиданд. пас Қосимов Мақсатилло нозири шӯъбаи маориф яке аз аъзоёни комиссияи мандатӣ гузориш дод. Муҳтарам вазир раёсат, муҳтарам вакилони конференсия.
комиссия маддати ба маълумоти шумо мерасонад ки аз 100 нафар вакилоне ки дар ташкилотҳои ибтидоии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба конференсияи имрӯза вакил интихоб шуда буданд 81 нафар ё 81%шон дар конференсия ҳозиранд. кулли вакилони конференсияро омӯҳе ташкил медиҳанд ки дар кору зиндагӣ сазовори боварии ҳамкорону ҳамҳизбиён гардиданд. комиссияи мандатӣ бо қаноатмандӣ қатъ менамояд ки вакилони конференсия дар мақомоти гуногуни ҳокимияти давлатӣ аз ҷумла 1 нафар дар маҷлиси олӣ, 4 нафар дар маҷлиси вакилони халқи вилоят, 14 нафар дар маҷлиси вакилони халқи шаҳр ва деҳот фаъолият дошта, инчунин 59 нафар ё ин ки 59%ро кадрҳои роҳбарикунанда ташкил медиҳанд. комиссияи мандатӣ гузориши мазкурро ба маълумоти конференсия расонида, дар асоси омӯзиши ҳуҷҷатҳо ва маълумоти изҳорнамудии ташкилотҳои ибтидоӣ ба хулоса омад ки меъёри намояндагӣ ва ваколати вакилони конференсия ба талаботи оинномаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон пурра мувофиқат мекунад. бинобар он комиссияи мандатӣ аз конференсияи 25-уми ғайри навбатии кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакин хоҳиш менамояд ки ваколати вакилони конференсия эътироф карда шавад. ҳамаи вакилон дар конференсия дорои овози ҳалкунанда мебошанд. ба муҳокимаи конфронси 25-уми ғайринавбатӣ масъалаи пешбарии номзад ба вакилии маҷлиси вакилони халқи шаҳри панҷакен дар ҳавзаи интихоботии соҳибназарда ба ҷойи вакили хориҷшуда пешниҳод карда шуд. дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳизбҳои сиёсӣ дар конфронс дар ҳавзаи интихоботии соҳибназарда номзади ҳизби халқи демократии тоҷикистон пешниҳод гардид. дар ҳамин асос таклиф шуд ки номзадии қӯчқоров Нусратилло Аҳрорович раиси кооперативи тиҷорати Тайлонов аз ҷамоати деҳоти Сарас пешбарӣ карда шавад. Мурод Шукурзода иштирокчиёнро бо тарҷумаи ҳоли номзад шинос кард. сипас Султонова Дилнавоз раиси ҷамоати деҳоти Сарас аъзои ҳизби халқи демократии тоҷикистон ба сухан баромада амалҳои шоистаи Қӯчқоров Нусратиллоро зикр кард. бо овоздиҳии 100% вакилон Қӯчқоров Нусратилло Аҳрорович номзад ба вакилии маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакен дар ҳавзаи интихоботии соҳибназарда пешбарӣ карда шуд. сипас Мурод Шукурзода кори конфронсро идома бахшида аз нуқтаҳои асосии паёми пешвои миллат ёдовар шуд ва қайд кард ки мо паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Имомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун дастуру раҳнамо истифода карда тарғибгари ҳадафҳои созандаи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон бошем. дар фароварди конфронс роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр Тоҳирзода Санъат ба сухан баромада перомони паёми пешвои миллат, пешгирии бемории сироятии COVID-19 бо ваксинатсия, фарогирии аҳолӣ ва маъракаи обуна назари хешро баён дошта қайд кард ки пагоҳ дар қаламрави вилояти Суғд шанбегии умумии халқӣ маъракаи ниҳолшинонӣ гузаронида мешавад. боварӣ дорем мардуми шарафманди диёри Панҷакен, кормандони ташкилоту идораҳои марбута дар он фаъолона ширкат варзида баҳри ободиву сарсабзии диёри хеш камари ҳиммат мебанданд. Мурод Шукурзода раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен дар фароварди конфронс иброз дошт ки перомони масъалаи дар рӯзномаи конференсияи 25-уми ғайринавбатии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен пешниҳод шуда қарори дахтдор қабул гардид. кори конфронс бо садо додани суруди миллӣ анҷом пазируфт. гузориши Фирӯза Одилзода, Исмоилҷон Холов. барномаро идома медиҳем. бо иштироки аъзои гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар мулоқот бо афсарону сарбозони қисми ҳарбии 05170 муҳтавои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди тарғибу тавзеҳ қарор дода шуд. гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ҷиҳати шарҳу изо, таблиғу ташвиқи паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ки санаи 21 декабри соли 2021 ироа гардида буд дар қисми ҳарбии 05-170 вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон мустақар дар шаҳри панҷакин мулоқот доир намуд. мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри панҷакин дӯстода афзалшо нуктаҳои муҳими паёми пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмонро шарҳу изоҳ дод. аз афсарону сарбозон даъват ба амал овард ки матни паёми пешвои муаззами миллатро пурра омӯзанд, дар татбиқи он саҳми хешро гузоранд, зеро маҳз ба шарофати паёмҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон кишвари мо сол то сол ободу зебо гардида дар соҳаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мудофиаи кишвар амну суботи ҷомеа тадбирҳои мушаххас амалӣ шуданд. вақт аз оне ки аз паёми пешвои муаззами миллат мо сухан меравонем, боварӣ комил дорам ки тариқи васоити ахбори омма пахши мустақими паёмро ҳаматон дастаҷамона тамошо намудед ва дарк кардед ва фаҳмидед ки пешвои муаззами миллат бо як ҷаҳон эҳсосу самимият, бо як ҷаҳон садоқату ҷасорат аз амнияту осоиштагии давлату ҳукумати кишварамон паёми худашонро ҳамчун сарсухан оғоз карданд. воқеан ҳам саҳму заҳмати талоши пешвои муаззами миллат барои бунёди давлати миллӣ, барои ташкили як системаи сиёсӣ дар кишвар, барои ба даст овардани суботу ваҳдат, барои ташкил кардани қувваҳои мусаллаҳ дар ин сарзамин, бахусус бо талошу заҳматҳои анами қаҳрамони миллат пешвои муаззами миллат бунёд гардидааст. дигар аз аъзои гурӯҳи таблиғотӣ низ пиромони паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ андешаву мулоҳизоти хешро арзёбӣ карданд. мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр бори дигар ба таваҷҷӯҳи афсарону сарбозон аз қаҳрамониҳои аҷдодони бароманди мо қиссаҳо кард ва таъкид кард ки бояд имрӯз ҳар як афсар, ҳар як сарбоз ҳомии содиқи марзу буми ватан ва амнияти ҷомеа бошад. воқеан соли 2022 барои кишвари хуршидии мо оғози 5-солаги омодагӣ ба таҷлили 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки дар паёми хеш пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон самтҳои афзалиятноки рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвари моро муайян карданд ки мақсади асосӣ баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии халқи тоҷикистон аст. аз тарафи роҳбарияти қисми низомии 05-170 барои баргузории чунин як мулоқоти судманд шарҳу изоҳи паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон арзи сипос баён гардид ва ҳамзамон таъкид шуд ки дар қисми низомӣ ҷиҳати омӯзиш ва амалӣ намудани паёми роҳнамусози пешвои муаззами миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон тадбирҳои мушаххасро амалӣ месозанд. гузориши аббос ҳамросода ва нигмуҳаммад мирҷонов. дар ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои барқии панҷакент натиҷаи фаъолият дар соли 2021 ҷамъбаст гардида барои соли 2022 нақшаи вазифаҳо муайян шуданд. дар ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои барқии шаҳри панҷакент маҷлиси ҷамъбастии натиҷаҳои фаъолияти солона дар соли 2021 баргузор гардид. дар ҷаласа намояндагони филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимкунии барқ дар шаҳри Истаравшан ширкат намуданд.
дар аввал масъалаҳои тағйироти кадрӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта, фармонҳои Билолзода Умедҷон Ҳайдар, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ қироат гардид. роҳбари шабакаҳои барқии шаҳри Панҷакентии филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимкунии барқ дар шаҳри Истаравшан Беҳрӯз Бобоев зимни суханронии худ гуфт ки бо мақсади таъмини боэътимоди барқ ба аҳолӣ ва корхонаи ташкилотҳои шаҳри Панҷакент дар асоси нақшачорабиниҳои ташкилӣ техникӣ дар давоми соли 2021 аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқии шаҳри Панҷакент бо маблағи 917 000 сомонӣ як қатор корҳои таъмирӣ ба сомон расонида шуд. таъкид гардид ки дар фаъолияти назоратчиён камбудиҳо ҷой дошта, барои ислоҳи он ба масъулин супоришҳои мушаххас дода шуд. муассисаи таҳсилоти иловагии рақами 1 шаҳри Панҷакент беҳтарин муассисаи таҳсилоти иловагӣ дар соли 2021 ва соҳиби шоҳҷоиза гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо Дилафрӯзи Ҳафиз ва Некмуҳаммад Мирҷонов. дар доираи ҷаласаи ҷанбастии фаъолияти маркази таҳсилоти иловагии вилояти Суғд дар соли 2021 ва вазифаҳо барои соли 2022 озмуни беҳтарин муассисаи таҳсилоти иловагии вилояти Суғд дар соли 2021 ҷанбаст гардид. дар натиҷа бо ба даст овардани 95 хол дар байни 27 муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ, муассисаи таҳсилоти иловагии рақами 1 шаҳри Панҷакент ғолиби мутлақ ва соҳиби шоҳҷоиза гардид. ба ғолибони озмун ва ба директори муассисаи таҳсилоти иловагии рақами 1 шаҳри Панҷакент Нарзулло Бегов дар вазъияти тантанавӣ аз ҷониби сардори раёсати маорифи вилоят Каримзода Осим Қосимӣ ва директори маркази таҳсилоти иловагии вилоят Фирдавс Ашурматов шоҳҷоиза, диплом, вимпел ва тӯҳфаҳои хотиравӣ спорида шуд. озмуни вилоятии беҳтарин муассисаи таҳсилоти иловагӣ бо иқдоми маркази таҳсилоти иловагии вилояти Суғд бо мақсади муайян намудани марказҳои таҳсилоти иловагии фаъол ва пуркор байни 27 муассисаҳои таҳсилоти иловагии шаҳру ноҳияҳои вилоят роҳандозӣ гардидааст. муассисаи беҳтарин дар асоси фаъолияти пешқадами корӣ, дастоварди сатҳи вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ, иҷроиши барномаҳои давлатӣ, фаъолияти пурсамари маҳфилҳо, ташаббускорӣ ва навоварӣ дар соҳа, инчунин корбарӣ дар самти созмони хонандагон аз ҷониби Кумитаи тадорукоти озмун бо таҳлил ва санҷишҳо анҷом дода шуда муайян ва эълон гардид. ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба суҳбати мо ки гирандаи шоҳҷоиза, директори муассисаи таҳсилоти иловагии рақами 1 шаҳри Панҷакент Нарзулло Бегов. муассисаи таҳсилоти иловагии рақами 1 шаҳри Панҷакент фаъолияти кори худро дар асоси қонун дар бораи муассисаи таҳсилоти иловагӣ ва низомномаи муассисаи таҳсилоти иловагии ҷумҳурӣ корбарӣ менамояд. дар муассиса 4 шӯъба фаъолият дорад ки шӯъбаи ҳунарҳои зебо, шӯъбаи сайёҳии кишваршиносӣ, шӯъбаи иҷоди техникӣ ва созмони хонандагон. албатта ҳар як омӯзгороне ки дар муассиса кору фаъолият доранд нисбати кори худ онҳо фаъол буда доимо баҳри беҳбудии кор кӯшиш менамоянд. дар ҷанбасти озмуни беҳтарин муассисаҳои таҳсилоти иловагии вилоят дар санаи 7-8 дар шаҳри Хурҷанд баргузор гардид. аз тарафи раёсати маорифи вилояти Суғд ва муассисаи таҳсилоти иловагии вилояти Суғд ҷанбаст гардонида шуд ки муассисаи мо дар давраи соли 2021 аз рӯи натиҷаҳои беҳтарин ва иштироки хонандагон, иштироки маҳфилчиён дар озмунҳои вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ки ширкат варзиданд, аз натиҷабардорӣ соҳиби шоҳҷоизаи муассисаҳои таҳсилоти иловагии вилоят гардиданд. гузориши Дилафрӯзи Ҳафиз ва Некмуҳаммад Мирҷонов барои пайғом. бинандагони азиз, ҳоло бошад ба ин эълон мутаваҷҷеҳ бошед. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба диққати сокинон воҳидҳои сохторӣ, идораҳо, коллективҳои меҳнатии корхона, муассиса ва ташкилотҳои шаҳру деҳоти Панҷакент новобаста аз шакли моликият мерасонад ки санаи 22 январи соли 2022 ҳашари ободонӣ гузаронида мешавад. аз мардуми диёрии босониямон даъват менамоем ки дар ҳашари умумихалқӣ муташаккилона ширкат варзида дар корҳои тоза кардани маҳалли зист,
деҳаҳо, атрофи идораву корхонаҳо, кӯчаи гулгаштҳо, соҳили дарёву каналҳо, вусъати корҳо дар иншооти сохташаванда саҳми арзандаи хешро гузоранд. боз як эълони дигар. корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Панҷакент аз сокинони шаҳру деҳот эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки партовҳоро аз соати 17 то соати 22 дар ҷойҳои муайяншуда партоянд. дар сурати риоя накардани реҷаи муқарраршуда тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҷарима ситонида мешавад. омӯзгорон ва хонандагони синфҳои 4 А ва 6 Ғи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ба толибилмони Ҳамид Дабистон Давлатова Хиромон ва Давлатов Сулаймон нисбати даргузашти қиблагоҳашон табиби Мушфиқ Давлатов Одил андӯҳгин буда ба аҳли оила, пайвандону наздиконашон бо изҳори ҳамдардӣ аз даргоҳи илоҳӣ сабри ҷамил мехоҳанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо дар рӯзҳои истироҳати хушу бо фароғатро хоҳонем. то барномаҳои навбатӣ тансиҳату сарбаланд бошед. хайр.